ассалому алайкум дӯстони азиз, дугонаҳои меҳрубон. Умедворам, ки ҳамаи шумо хубу тансиҳат ҳастед. Шукронаи Аллоҳ, ки мо ҳам хубем, тансиҳатем. Духтаро, имрӯза влогама аз саҳар сар кардам. Чӣ хеле ки шумо мебинед, ман ширбиринҷ тайёр кардистам. Аллакай биринҷи андохтам. ҷӯшидестай бигем, қариб тайёр меша. Духтаро, дар аввали видео хостам, ки ба як-ду саволи шумо ҷавоб диҳам. Як-ду духтар омада савол дода буданд ва фикрам як кас ба фикрам савол дода буд, ки каструлкатон неми каструлка чӣ хелай, хӯрока намесӯзона ё ин ки месӯзона. Гуфтанд, ки ҷавоб диҳен. Духтаро, агар мара пирсен, каструлка агар аҳамият натиҳен, месӯзона. Чӣ хеле ки шумо мебинед, ман анамхе кофтистам, чунки агар ширша андозӣ, бояд бигем тез-тез буковӣ. И каструлка бигем барои маъдаи хӯрок мепазам, некем эҳтиёт карда. Барои чӣ ки ма камтар мепазам хӯрок, мо камем, барои ҳамин. И каструлка бигем барои картошка пухтан, ягон картошка ҷӯшондан, бигем барои бигем ягон орзиқ кардан, ягон чизе ки равғанша бисёр меандозен, то ки бигем тагиш начаспа. Бароям духтаро тавсия наметиҳам барои харидан, бигем ки нахарен. Инамихе духтаро, баъд дуюм саволи шумоram баъд ҷавоб метиҳам. Иҷа хостам духтаро, ки камтар ягон чизи бомаза тайёр кунам. Як намуд рогалик тайёр мекунам. Беҳад бамаза меша духтаро. Агар ба ҳамин рецепт тайёр накарда бошед, ҳатман тайёр кунед духтаро. Ман иҷа камтар орд гирифтам, камтар равғани маска бигем андохтам. Аввал да бигем ки анамихе равғани маскара камтар бигем ба даст майда кардам, об кардам. Баъд камтари дига сметана ҳамроҳ кардаму як стакани майдача шакар ҳамроҳ кардам. Баъд камтари дига сода, шумо метавонед разрехлитер андозену як дона тухм ҳамроҳ кардам. Иҷа ман фаромӯш кардам, ки камтари дига намак ҳамроҳ кунам, лекин шумо ҳатман намакам ҳамроҳ кунед. Духтаро, ҳамаша намихе якҷоя кардам. Баъди якҷоя кардан духтаро, бигем ки ба даст хамирморо анамихе шӯридаму мешӯрем бигем. Баъд тайёр мекунем. Чӣ хеле ки шумо мебинед, хамири мо беҳад мулоимак меша, резонак меояд. Духтаро, шуморам ҳамин хел тайёр мекунед ё ки бо дига намуд, ё ки шуморам тайёр кардагиен, ҳатман фикротонро нависен. Бигем ки анамихе карда, бигем ҳамаша ҷамъ кардам. Рогали ки мо бигем хамираш анамихе духтаро мулоиму сахтиш бигем анамихе омад. Чӣ хеле ки шумо дар навор дидистен. Баъд духтаро, ман бигем ки ира дар салафан гирифтам, дар холодильник мондам, камтар дам гирифт. Шумо метавонед намонед дар холодильник, беҳад тез тайёр меша. Бигем ки дар мобайни 5-10 минут бигем ки рогалик шумо тайёрай бигем да. Барои ҳамун тез тайёр бигем. Баъд айҷа ман ай холодильник гирифтаму тинук мекунемша бигем. ду тақсимаш мекунаму баъд тинук мекунам. Духтаро, барои бигем ки дуюм саволи шумо ҳамин буд, ки шумо қолӣ напартофтагиен, кӯдакҳои шумо хунук намехӯрад, поло хунукай. Духтаро, гуфтаниям ки не, кӯдакҳои ман хунук намехӯранд, чунки хунук нестай, уқа хунук нестай бигем. Температураи хона нормалнияй. Чӣ хеле ки шумо агар дар наворо дидагӣ бошед, дар видео дидагӣ бошед, ҳозир бо мебинед бачаи майдаки ма Эмомалиҷон тамоман либос намепӯшад, либоса ба гардан намегира бигем. Ман мепӯшонамша, вай мекаша. Фақат ки ҳамин шаб шава, вақти хоб рафтан, баъд ман либосаш мепӯшонам. Мегӯям, ки хунук нахӯра. Чунки кӯдакҳои ман шабам агар курпа пӯшонамшона, курпаро ай болошон мегиранд, намепӯшанд ё ки бедор мешаванд. Намедонам
ба фикрам ки бисёр кӯдакҳо ҳамин хеланд ки курпа пӯшондана дӯст намедоранд дар болои хучон. Кӯдак ба фикрам ки ҳама вақт ҳамихе хуча гарм ҳис мекунад. Барои ҳамин духтаро ки хунук намехӯранд. Намехе духтаро ҳатман бо фикротона нависен. Иҷа намехе рагалик мона бигем тинӯ кардам. Намехем мебирем. Борик борик кардам. Шумо метавонед духтаро бо хости худтон калонтар бирен. Намехе биридемшона. Баъд духтаро ма иҷа скушони молоко мемонам дар мобайнош. Варёни скушонка боша ё ки ягон хел варенӣ боша, павидуло боша, бо бигем ки нақстаракай. Агар ки бо варёни скушонка ё ки ягон хел варенӣ бо вай ғавзтаракай, бигем ки ай хамир намебирояд. Айҷа ма скушони молоком бигем тинӯкай, камтар бигем ки ай хамир мебирояд, лекин хай ҳечӣ намекунад, беҳамурам ба мазза мешавад. Намехе ҳамаашро рехтаму баъд мепечонам. Намехе духтаро ма ҳамаашро бигем мепечонам. Майдача карда. Шумо метавонед калонтар бибирен. беҳад маззаш хушрӯ мешавад духтаро, беҳад бамазза мешавад. Иҷа ма бигем ки бисёртар дар пушти листа нағз мебинам ки пухтанша бигем. Намехе духтаро ҳамаша бигем мемонам дар пушти лист. Аллакай ма духовкаро мондум, тафтона мондум бигем. Гарм шидак. Ма дар ҳарорати 200 дараҷа гармӣ мепазам. Бигем ки 15-20 минута тайёр мешавад. Намехе духтаро болоша ҳечӣ намекунем. Ҳамаша намехе мечинам. Намеқашед рагаликҳои ман. Бигем тезда тайёр мешавад. Ина духтаро рагаликҳои ман тайёр шид. Чӣ хеле ки шумо мебинед, чӣ хеле хушрӯ омаданд. Мондум ки камтари дига хунук шида. Баъд бигем ки дар болоҳошон баъд ман сахарни пудра мечошам. Шумо метавонед нахоҳед намечошед, ҳамин хелам бигем ки ба мазза мешавад, хушрӯ мешавад. Намехе духтаро ҳамаша бигем ман сахарни пудра мекунам. Маззаш беҳад бамазза мешавад. Беҳад резонак меояд. ҳатман ба сметана бигем ки тайёр кунед ба маҳсулотое ки ман нишон дода будам. ҳатман якбор тайёр кунед. Бениҳоят боварӣ дорам ки барои шумо маъқул меояд духтаро. Намехе духтаро сахарни пудра кардам. Бигем ки ҳамаи рагаликҳои мо намеқашид. ҳозир иҷа духтаро ман якташа намехе мешиканам, шумо бинен. Намехе омодагӣ беҳад бигем ки резонаки хушрӯ омодагиай. бо дарунашда агар ягон намуд варенӣ ё ки варёни скушонка боша, бо маълум мешавад, боз ҳам бигем ки хушрӯтар метобад. Намехе духтаро ҳатман тайёр кунед, фикраҳотонро ҳатман нависен. Это кто? Мальчик. Это? Тофу. Это? Грибы. Грибы? Какая? Это? Что вообще почему по-русски? Это? Самолет. Это? Кочап. Корча. Здесь Хорошо вохем. вообще. Это? Кочап. Вот это? Кекна. Книга. Да? Молодец. А это? Гачо. Это чайник. Гачо. Горячо. Да, горячо, да. Горячий. Тот.
Гитара. Гитара. Ручка. Это что? Ручка. Сумка. Шелка. Это... А, не надо. Вот это что? Тот. Молодец. Второму беру омадем. Кати кудако. Инҷа бачаҷонора магазин дуровардма. Бо чипс харидам. Печи надоштем, печиншон гирифтем. Омадем дар инҷа шиштаем. Ай тараф боша Аҳмадҷон шитай. Ай тараф Эмалҷон. Инҷа ҷои кухни гарнитурро нишон додагиянд. Магазини хушрӯй. Инҷа мо дар пеши дарахтак шиштаем. Инҷа даштагием. Что? Камалас. Зюзя, я как камалас там. Там камалас. Да. Який там. Дарахтора бинед. Хеле мондагианд мешини. М? Еще вот здесь. Кухня. И еще наверху. Инҷа дар дар мефурӯшанд, ҷои продукта ҳастай. Ҳама чи ҳастай да бигем. Магазини хушрӯй. Накунам. Хорошо, не буду. Акаша видео кунам. Мега ки мара видео нака, акама видео. Ина Акаша видео мекунам. Тра видео намекунам. Хорошо? Вон будет свет. Что это? Это космонавт, который на Земле. А, На космосе. Здесь все красиво. Инҷа даро ҳастай. Кадом даре ки хоҳӣ? Дар мефурӯшанд, инҷа бигем. Не вибр мекунӣ. Магазини глобус ҳастай. Обувҳо, либосҳо. Латифон. Мара мега ки бира ман мегам ман буду здесь ждат мега. Нагу. Ту мега магазин будро мега ман ждат мекунам та иҷа. Ҷо мо магазин дур омадаем ҷои обув. Обуви хушрӯ дорам. Ба нархи арзон. Мама, где будет помню? Хушрӯ. Размери 37. Нархш ден чӣ арзона. Хушрӯ. Ай ма ҳастай калтатаршай. Чақар соати хушрӯ дорам.
ҳар хел суал иҷа салон красоти ҳастай. Да. Это ангел. Я там еще второй ангел. Мама, это я хочу это. Это что? Либо я хочу я. Хорошо. Мама, Нечего сувениры шудура. Коти, в аду, коти, в аду. Ҷо магазини продукт ҳаста. Ки ҷо да аввал ҷои кафе буд. Ягон чӣ мешитӣ мехӯрдӣ. Иҷаст ҷои суши. И бачаҷоно намондаанд ки мо магазини ҷои обуфора видео кунам. Снимат кунам. Буро гуфтанд, буромадӣ. Всё? Дига нест? Инҷо ҷои кӯдаку бозӣ мекардан аввал. Бепул буд. Бози маҳкам кардагиам. Хеле шуд маҳкам кардан шуд. Инҷа ҷои детские либосҳои кӯдакона.